ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom DJ. Айни замон дар Ленинград қарор дорем, ноҳияи Рӯдакӣ. Аз ин тараф гардиши Ленинград, гардиши фабрика ва рост роҳ ба сӯи мост 46 микрорайони шаҳри Душанбе. Аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи чойхона ва маркази ноҳияи Рӯдакӣ. хонаи фурӯшӣ имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин маҷмаи истиқомати ҷойгир аст, дар мана ҳамин бино 6 ошшона, дом аз 8 ошшона иборат аст. бисёр бад гап намезанем, рафт. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ ду хонага кардагианд бо масоҳати 49 метри квадратӣ дар 6 ошшонаи бинои навастройка. худи бино аз 8 ошшона иборат аст. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва ошхона. ҳоҷатхона дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед хона бо ғишти пухта сохтагианд. перегородкаҳошам бо ғишти пухта кардагианд. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ балконча дорад дӯстони азиз, треза ҳаст. ман ҳамин ҳама қумое ки мебинед ҳамашон меистам дӯстони азиз барои идомаи таъмири хона. чӣ хеле ки мебинед ҳамаш хишти пухта. ва дар ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. бино назди раҳи калонда ҷойгир аст. ҳам мактаб, ҳам масҷид, коллеҷи тиббӣ, садик ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. бо транспортам мушкиле нест. назди бино дар каничкаи маршруткаи 41 бо транспорт мушкил нест, ба тамоми минтақаи шаҳр рафта мешавад. ва ин бошад ошхона. ошхона дӯстони азиз трезаи байни ҳуҷрагӣ дорад. марҳамат. нархи хона бошад 255 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Dom DJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.